ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, барои ман шумо метавонед ки сурат маълумот дар рақамҳои WhatsApp Экранамда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстон, ҳастед Opel Astra бо нархи арзон, коробкаш автомат, срочна фурӯшӣ. Дутаи дигар Daewoo Nexi бо нархҳои арзон, дӯстон азиз, срочна фурӯшӣ. ва ҳастед гурзавои GBC, дӯстон азиз, мошинои боркаш ҳастед мошино. ва ҳастед мақсад ВАЗ 2106 ҳастед, Toyota Corolla ҳастед, Opel Caravan ҳастед, Daewoo Tico ҳастед, Mercedes сечка Avion ва сечка простой ҳастед, мошинои Hyundai Staris ва Toyota Rumion ва ҳастед мошинаи территорияи Россия ва мошинаи советский ҳам ҳастед. нархҳои арзон ки ҳамаша барои шумо омода кардем ва пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза бошад 124 сомону 40 дирам. дӯстони азиз, лайкҳоро пеши навор расад кардан мезанем ва наворро то охираш тамошо мекунем. марҳамат мегзарем ба навори мошинои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки Daewoo Nexi беҳтарин ҳолат. соли барои 2006 сол ҳастае ки сӯишвориш газ бензина, гази Евро 4 дорад. мотор 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошини бадрон, беҳтарин мошин. 2006 солае ки сайстениш вообще зури бадай. хоб дӯстон азиз, мошин 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утлам кардагӣ ҳастад, 4 баллон пачка ва запаска дӯстон дорад. инчунин дамкради ёшам ҳастад қатиш. хадавое мегӯяд кадаги тӯбча дӯстони азиз, алиш намешад, то қасуми холи мошин салонш тоза каста, ҳама чизаш кор мекунад. мошин идеали 2006 сол, краскаш ягон кор, ягон сарафинам надорад. нархи мошина мега 29000 мега, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 7 километр. 29000 сомон савдо ва муомилаи хуби худ дӯстони азиз дорад. рақамҳои мегафон кор мекунад, ҳама WhatsApp ҳам дар рақамҳо имо, WhatsApp, Telegram пайваст доранд. Daewoo Nexi дӯстони азиз 2006 сол ҳама ҷош кор мекунад. марҳамат, оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, марҳамат дар рақамҳо занг занед, ба шумо моша фаҳмода метиҳад ва арзона мекунад. дӯстони азиз, шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан доред, метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои болобуда 20 рақамҳои моҳи барои реклама кардан сурат ва маълумотша рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба деви мошини фурӯшӣ. Toyota Rumion ҳастад дӯстон, ки японкаи беҳтарин ҳолати мошин ҳами пачкай. ин мошина мо ӯ рӯзо реклама кардем, 69 та ахир шамо додем, бо мардум занг задан 67 68 ҳам халӣ кардан, ҳами 69000 ахир шай гуфтан соҳибшон. ин мошин ягон кор надорад, ин мошин пачкай мошин, як дасткаштаги ҳами 69000 ахир шай. ҳозир нархша гуфтан ки 71 мон. дӯстони азиз, ягон сумша мегзарем, мегӯяд тоқа суми холияй алиш намешавад. мошин як ваҷа буш, камтарак инҷаш, камтарак хали чиш пақаштаги ин қадар кор дорад. як ваҷа буша ва меза мебурӣ, мошин дига ягон кор надорад. мошин пачкай, як дасткашаи ҳама чӣ дорад. соли барои 2009 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини, холия газа дагин нест. 2009 сол мошин японка, мотори миллионка, миллионикай, моторш 20 сол гарантия дорад, миллионикай беҳтаринай. мотор 1.5 эконом, экономни, коробка автоматай, мошин идеални сайсенай. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагия, кондитсионери ях кор мекунад дӯстони азиз. хадавоиш нав кардагия, моторшам маслаш нав алиш кардагия аст ва инчунин коробкашам маслаш нав алиш карда дӯстони, яъне ки рӯғани коробкашам ҳама моторшам нав алиш кардагия аст. инчунин фарои ҳам мақсад ки ксенони зард дорад, ҳам фарои ксенони хеле чӣ дорад, сафед дорад дӯстони азиз. балонош 80%, 4 та электрапакет, задни камера, монитор, самбуфер, бензини холӣ, коробка беҳтарин, мотор беҳтарин дӯстони азиз. хоб старт стоп ҳама ҷош кор мекунад. нархи мошина 71000 сомон гуфтаистия, нархи камтар арзон мешавад, 69 ахир шай. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар дӯстони азиз. мошин 69 ахир шай, то қасуми холия алиш намешавад, ҳама ҷош кор мекунад. рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp-шон, касе ки кан карда харидори мошини пачка як даста, марҳамат занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, ки Opel Astra дар кузифи сидан. соли барои 1999 ҳастае ки сӯишвориш газ бензина, гази Евро 4 дорад. мотор 1.8 қабрғаи экатека дӯстони азиз, яъне ки 1.8 экатеки қабрға мегӯям моторша, мотори зур ҳастае.
хоб коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин дӯстони азиз ҳуҷҷат утилизатсия ҳама чӣ дорад. салоншам тоза, балоншам ҳолати корӣ. инам хеле свето коробкаш главни автомат. бисёр одамҳо хоҳиш карда буданд дӯстони азиз бо гази еврочоркати мотор як гашти экатеги қабрға. дӯстони азиз мошин мега срочно фурӯша мега пул дар кора. нархи мошина 50 000 сомон мондиам. боз мақсад муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтарда. 50 000 сомон муомила савдош дар назди капоти мошин. инами рақамҳои мегафони ҳисобшуни рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсап дорам. мошин дӯстони азиз 99 сол астае. марҳамат мошин дар шаҳри бухтар. шахсоне ки мехарен занг занед, маълумоти пурра ба аниша аз соҳибшон гирен срочно. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daiwo Nexia астае дӯстон ки светои сафед срочно фурӯшӣ. соли 1696 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика сайстани мошин мега беҳтарин дӯстони азиз. мошин идеалин сайстани салон мега тоза ҳама ҷош мега кор мекунад ва ҳама чӣ мега дорад. мошина мега аз пеш омада бина мега маъқултон мешавад. нархи мошина мега 25 000 мондиан. бо муомилаи хуб мега мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи айнӣ. нархи мошин 25 та бо савдои хуб дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, дуюмаш рақамҳои дастӣ, ахираш шассе, инашта ватсап доранд. мошинча дӯстони азиз хеле ки як дастгаштага шахсоне ки мехарем ва метавонем ки маълумоти пурраша аз худашон гирем. омада мегӯяд мошина аз пеш бинед маъқул шуд арзон мекунем. 25 000 сомонӣ савдо дорад. марҳамат шахсоне ки мехарем метавонем дар рақамҳои дастӣ ё дар рақамҳои ватсапшон марҳамат занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. гурзавои мошини фурӯшӣ астае дӯстон ки гурзавои GBC астае ки соли 46 2008 сол астае ки сайстаниш мега беҳтарин дӯстони азиз. мошина мега дӯстони азиз моторш мега нав мондагӣ астае. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. утилизатсия мегад кардагӣ астае. хадавоишам мегад кардагӣ. коробкаш мега ҳамаш мега соз ва балонош 60% дӯстони азиз. мотор мегад нав мондагӣ ҳуҷҷат 6 моҳ. хоб утилизатсия кардагӣ астае. хадавоишам кардагӣ. моторушам соз ва коробкашам соз. балон 60%. номи мошина чӣ хеле соҳибшон қайд кардиянд? гурзавои GBC. нархшам мегад 45 000 мегӯем. бо муомила мегад мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвонда. якумаш рақамҳои тисел ва дуюмаш рақамҳои ватсап ва рақамҳои россия ахираш 85 кор мекунад. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед маълумоти пурраша гирем. одамое ки мошинаи фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон чизи фурӯшӣ барои реклама кардан метавонем ки сурат маълумотша дар рақамҳои боло буда ватсапи мо барои реклама кардан роӣ кунем. сурат маълумотша мо рекламада мемонем. лайкора занед аввалро охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астае дӯстон. гурзавои Форланд астае тадига срочно фурӯшӣ. соли 46 мега 2013 сол. инам хеле сайстани дӯстони азиз. мошин мега документош буд шудагӣ астае. хитон мекунем. мошин мега созае. нархша мега 30 000 мегӯем. бо хатихчон гап мезанем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтарда. рақамҳои соҳибшон мондагӣ астае. рақамҳои тисел рости гап маълумоти мошин кам астае. касоне ки мехарад занг зан маълумотша гирад. дӯстони азиз одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки кофтен агар наёфтен, мақсад ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст дар комментари мо нависен. мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда мошинои гуфтагии шуморо ба шумо пешкаш кунем. фақат шумо лайкора занед, маркаи мошинро дар комментари мо нависен, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астае Hyundai Starex. мошини мусофиркаш дӯстони азиз 10 нафара газакӣ. хоб соли 46 2000 сол астае ки сӯзишвориш дӯстони азиз газ астае. коробкаш механика астае. ҳуҷҷат мега салонаш буд шудагӣ астае. яъне ки утул мега дорад дӯстони азиз. нархи ахираш мегад 24 000 сомонӣ астае. дига 1 дирам арзон намешавад. ин хел нарша 29 000 сомон мондиан соҳибшон. агар касе ки мехара 29 000 сомон нархи ахиршае. мошин мега дар ҳолати хуби техника дӯстони 10 нафара астае. газаке утул мега дорад. фақат ки ҳуҷҷатош буд шудагӣ астае. дӯстони азиз дига арзон намешавад, дига алиш намешавад. нархи мошин 24 000 сомон. касоне ки мегирад 29 000 савдо мекарданд. намеқа то 24 ахиршае. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ аст. шахсоне ки мехарен занг занед маълумоти аниқ ва пурраша хитон гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астае дӯстон. Mercedes C-Class H-ка. соли 46 1994 астае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.8 литре. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соз. дӯстон аз мошин мега кузуфш мега тоза аст. умуман мега пӯсидагӣ надорад. чош чашкаш мега заводской аз худаш. мошин мега элегант дӯстони азиз. хулоса ҳуҷҷат ва утул кардагӣ дӯстони азиз. хадавоишам нав. мошин тӯбча. хай бо ягон расходи дигаша хутон аниқ карда мегирем.
нархи мошина мега 30000 мегам ва мақсад 30000 мегад мегем бо арзон мегад мекунем. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 30000 сом муомила савдош дар назди капоти мошина. рақамҳои поёмдаст рақамҳои телсел мегафони соҳибшон шахсоне ки дар кор ҳастед харидор ки бошед марама занг занед маълумотша гиред. дӯстон азиз лайк кора занед навбарот охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Toyota Corolla соли 46 2006 сол. сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балон мегӯяд пачка аккумулятори нав. дӯстони азиз хуб хайрам хеле сайсе нархи мошин 40000 сомони аст. боз муомила нашуд ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ нестай. нархи мошин 40000 сомон муомила савдо дорад. ин мошин қарор дорад дар пойтахт. рақамҳои соҳибшон аст билайн шахсоне ки мехарем марама занг занед. одамое ки мошини фурӯш дорен хона замин квартира хоҳед ки реклама кардан дар рақамҳои болода муроҷиат кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстонам хеле Toyota ҳастаи ки дӯстони азиз номуш Дунфен будае умоми хеле фурӯшӣ ранги Land Cruiser хай бухтон ани қадам мегирен Дунфен номуш дӯстона Дунфун соли 46 2004 сол ҳастаи дӯстон ки сӯзишвориш бензин газа мотораш дуай коробка механикаи ҳолаташ миёнае мошин мега соз ба телефон мега ҳамаша фаҳмода метиҳем. нархи мошина 46500 сомон мондиян. ин мошин дар шаҳри Душанбе аст. рақамҳошон мегафон рост дигар маълумотои мошин вабше ками бад аст. дӯстони азиз номуш ҳамхел Дунфен будае ҳолаташ мега созе марама шахсоне ки мехарен занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Opel Astra F дар кузифи караван светои сафед соли 46 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотор 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мега соза мегирӣ фақат ҳай мекунӣ бо хайр ягон расхоча хто аниқада мегирем. нархи мошина мега 17000 мегирем бо муомилаи хуб мегад мекунем соҳибшон ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. дӯстони азиз 17000 муомила ва савдои хуб дорад. оиди караван шахсоне ки мехоҳанд маълумот гиранд ягон саволои иловагӣ рақамҳои поёмдаст рақамҳои авлони соҳибшон марама занг занед. то қасуми хоила мега алиш намешад мошин мегад ҳамин нархода арзанда бо муомилаи хуб мега дорад. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастае ки светои сафед бо нархи арзон срочна фақат одамои харидор соли 46 1996 сӯзишвориш бензин мотораш 1 коробка механика мошин мега соза то қасуми хоила мега фурӯхта мешавад ва мошин хай камтар бо кор дорад. нархи мошин 5000 сомон. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. касе ки мошина агар успеҳ кард насиб шуда бошад мақсад мегираша боре ки мошина дар чанд ҷо уже рекламада мондан соҳибшон агар дар насибтон боша набошад хай илтимос беҳуда занг намезанен барои харидоро як бор тамос гирифтан хай ба фикри ман ҳеҷ гап нест. дӯстон азиз мошин чӣ хелтон хара аз худо рақамҳошон ҳаст мегафон шахсоне ки мехарен занг занед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 мошини советский молодежный срочно фурӯшӣ соли 46 1990 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотор 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 2 сола мега дар хона хобай кузуф мегад камтар кор дорад ки мотор дигар чӯш мегад 100%. мошин мега зури бадай мошин мега як даст каштага дӯстон аз нархи мошин 4500 сомон аст. боз муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. нархи мошин 4500 сомон бо муомила дорад. рақамҳошон аст шахсоне ки мехарем марама занг занед. ин буд навори имзои мо то видеои оянда.